Ассалому алайкум мухлисои канали Сауду ТЖ ҳама каса бардорои азиз созен хубен саломатиётон хубай настренотон созай. Дар видеои пешна гуфтам ки ана касе мошини фурӯшӣ дошта боша дар маро икнен ма реклама мекунам. Имрӯз бардорои азиз се мошини арзонак модароӣ кардагам. Бо диққат гӯш кунен. Мошини Opel Astra Edge астай, Toyota Camry D Американка ва грузовой Gazelle астай. Замини арзон астай шаҳри Душанбе, хонаҳои заминӣ астай шаҳри Душанбе, ноҳияи Данғара, шаҳри Ваҳдат, ноҳияи Фархор. Квартирои арзонак рӯй кардаган ай шаҳри Душанбе, шаҳри Левакан. Қизиқи видео ҳамия ки як комната квартира 130 000 сомонай ва як хонаи заминӣ дига тайёрай 110 000 сомонай. Хулосаи гап, чизе ки гуфтам ҳама чизои ҳамиё бардорои азиз ҳамаам хеле чизо ҳастай. Видеои имрӯзаро ба қизиқ то охирша тамошо кунен. Дӯстони азиз, агар ягон чизи фурӯшӣ дошта бошед дар имо WhatsApp рӯй кунен, ман реклама мекунам. Я дона лайки бепалам шалабан қади биза шеринар. Ана ка мери мусуста. дӯстони азиз, пеши навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам. Грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд. Ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территория да бардро бор ҷамъ мешавад. Бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора ай Дистон мегиранд. Нарх бо маслиҳат ай бардро ай рӯи кило зависид мекунад. Шумо бардро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. Компания ки Бахтиёр ва Баҳром ай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номери телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. бачаи кампир навора сар мекуна, яъне ки бачаи ачкидор. гӯш кушеринар. видео дурозай, аввал як ду мошина гап мезанам, баъд хонаҳои заминӣ ва квартирода мегзарем. барои ҳамун чойи кабута чайкават када мерем. хулосаи гап, дӯстони азиз, Opel Astra Edge бидай. Opel Astra Edge и бардорои азиз мошинои зуране ки соли баромадаш 2011, кузов хетчбек, сӯзишвориш бензин, объем мотораш 1.7 литр, коробка механик, мошина учет стимат кардаги, балонош 80%, мотораш не ки 100%. ҳам мегирӣ ва фақат ҳай мекунида. Адрес бардро шаҳри Кӯлоб да бидай, нархша 75 000 сомон мега. арзон мешава, алиша мешава ба ягон Астраҷи караван ё хона дар шаҳри Кӯлоб. пули урусӣ қати 433 000 рубл мешидай. уқайна мешаваи мардак бори одами пулдорда. бихарен, катагӣ кунен, бигарден. номери телефонаш аст, зангш бизанен. дӯстони азиз, як мошини дигара гап мезанем, баъд замин хона квартирода мегзарем. бо диққат гӯш кунен. ин мошини дестем бардорои азиз, Toyota Camry D Американка, соли баромадаш 2010, сӯзишвориш бензин, объем мотораш 2.4 литрай, коробка автомат, ҳолати мошин хубай, балонош нав пачкай. мошин бардорои азиз кам гаштагиай. адрес шаҳри Душанбе, нархеш 145 000 сомон мега, камтар арзон мешава. ё алиша мешава ба комната квартира дар шаҳри Душанбе, 70 квадрат боло боша, болоиш сум метан. дӯстони азиз, агар ягон кас комната квартира дар шаҳри Душанбе дошта боша, метавона ки мошина қабул кунад, болоиш мақсад ин бародар сум медодай. пули мошин 145 000 сомон. ана пули урусӣ қати 855 000 рубл мешидай. номери телефонаш, номери расияш WhatsApp дора, занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азиз, айни ҳол касе ки моро тамошо карде, сай форатон ки видеои мара якмин шида тамошо кунен, канали мада инем поёнда кнопкаи подписатсия унамура биҷихен, зангулачара дар боломиш монем бардорои азиз ва барои меҳнатҳои мо як дона лайки бепалам биҷихен. бисёро тамошо мекунен ки лайка намеҷихен. шеринар лайка биҷих, подписатсия ки иншоалло ки видеои нава дар канал мондам туда сообщение меравад, ту медрои видеои нави мара якмин шида тамошо мекунӣ ва хона замин квартирои арзона мехарӣ. канал да подписатсия ки дастгирӣ ки шеринар рафтем аки. دوستم جاتو تمام شده. اگر میخوای گرین سگذاری غمگین نباش. با نمره در اکران بده، زنگ بزن. کمپانی که شمزین کمپانی بوارنو که خدمت رسونش در درجه عالی سابقه کاری 10 ساله داره. کمپانی که شمزین میتونه شما را از مسکو و از مسکوفسکی ولایت گرفته به گرنس برده و برازگی علاوه برمیگردونه. دوستان ماشینای زمانوی ان، سطح خدمت رسونش خوبه. مراجعت کنید. از نام کانال ما گپ بزنید، تخفیف ایلاوگی میشوه. با شما روی صفحه
дӯстони азиз, касе ки моро дар метро тамошо кардисай, бо диққат гӯш кунед. ихонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе 9 километр нефтияник давдай 6 сотиқ заминда дар хона кардаги ремонтчмиёнай овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100%ай гирди хона ба сетка маҳкам кардагиай нарш абардрои азизам ана 130 000 сомон мега 130 000 сомон. хона бардрои азиз арзонаш гуфтесай. касе ки марҳамат на пул дорен метонен ки бихарен. шаҳри Душанбе 9 километр нефтияник давдай бардрои азизам чихеле ки гуфтам 130 000 сомонаш мега. пули уруси қати 765 000 рубл мешидай. марҳамат видеоша тамошо кунен. касе харидор бошен номерои телефонаш имо WhatsApp дора, занг зада маълумоти бештара бигирен. мегзарем ба чорум эълони имрӯза неки квартирои арзон да қариб омадесем шерои нар. дӯстони азиз, мардами ананоҳияи Данғара, бачаҳои Данғара ҳастен амиҷадаи гапне зинда бошене ки ихонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Данғара ҷамоати Лолазор деҳаи 402 10 сотиқ заминда 4 дар хона кардагӣ веран падвал дора. ремонти хона миёнаи овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100%ай гирди хона маҳкам дарвоза часпондагӣ ошхона баня ҳоҷатхона оғил доштай. дарахтҳои мевадиҳандам дора. қариби хона да мактаб магазин масҷид наздик будай. хулоса точкаи зур да будай неки хона касе бихара пушаймон намешава. нарш абардрои азизам арзон гуфтесай 190 000 сомон 190 000 сомон. касе харидор бошен арзон мешава. пули уруси қати 1 125 000 рубл мешидай. номерои телефонаш WhatsApp дора, зангш бизанед. дар чанд видео раҳмият додам бардору менависанд ки аз шаҳри Душанбе квартирамон гап не шерои нарх, шумо фақат сухан кунед комментарияда. ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе ноҳияи Фирдавсӣ поёни бозори Корвон пеши пост. як хонага квартира дар якум этаж қарор дорад 35 квадратни метрай. ов свет ҳуҷҷат дора. хона бо ремонти замонавиай. чихеле ки мебинед ремонташ ба дараҷаи олияй охи. нарх абардрои азизам арзон гуфтесай. марҳамат на касе ки пул дорен бихарен бешухи. нархиш 200 000 сомон мега. чихе нархи зуре. пул мешид ҳози худа мехаридимаш 200 000 сомон. пули уруси қати 1 180 000 рубл мешидай. номерои телефонаш имо WhatsApp дора, занг зада квартираи арзон аз шаҳри Душанбе бихарен. поёни бозори Корвон да будай. дӯстони азизам, хаста набошен. ин заминаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе. бардорои азизам, ин суратҳое ки мебинед заминае. бо диққат гӯш кунед. ин заминаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе ноҳияи Меҳробод наздики масҷиди Ҳоҷи Туйчӣ пеши завод. 6 сотиқ заминаи ов свет дора. нарш бардорои азизам 230 000 сомон мега. 6 сотиқай. ана шаҳри Душанбе ноҳияи Меҳробод наздики масҷиди Ҳоҷи Туйчӣ чихеле гуфтам нархиш 230 000 сомон мега. касе харидор бошен савдо мешава. доллар қати 22 700 долларш мега. урусиша дар бар экран нависагим. номерои телефонаш ҳастай, занг зада замини арзона аз шаҳри Душанбе бихарен. чихеле ки дар аввали видео гуфтам як гурӯзавои газелам модар роӣ кардагиянд. ина бардорои азиз вақти соати минут шома дӯзиямура гап мезанам, бо диққат гӯш кунед. мошини фурӯшии гурӯзавои газел соли баромадша мисол хай занг зада мепурсен. сӯзишвориш газ бензин кор мекардай, мотораш созай, коробка механик. балонош миёна, мошин ҳуҷҷат дора. адрес шаҳри Турсунзода яъне ки пешина Регар. нарш бардорои азизам 250 000 сомон мега. арзон мешава. ба ягон мошини майдаам боша алиш мекна мега. номерои телефонаш ҳаст, занг зада мисол ё 250 000 сомон ё бихаренеш ё ба ягон мошини майда алиш кунен. номерои телефони поёнгиш WhatsApp-ам дора, бардорои азиз зангш бизанен.
бардорои азезам мегзарем ба як хонаи фасони дига бо диққат гӯш кунем. ин хонаи десен қарор дорад дар шаҳри ваҳдат қишлоқи чиртак айстадион боло 6.5 сотиқ заминда дар хонаи аднаскадни кардагӣ ремонти хонаҳо миёнай ана свеч ҳастаи овуша мегзарони тамом ҳуҷҷатош 100% гирди хона маҳкам 3 мошин санги рек овардагиан мега нақша бардорои азезам 110 000 сомон мега касе харидор бошен арзон мешава пули урусти хати 635 000 рубл мешида ду та номарои телефон шамондагим номарои поёнгиш имо ватсап дора зангзада хонаи арзонаи шаҳри ваҳдат бихарен. бардорои азезам бо мегзарем ба як хонаи фасони дига бешқи нархи зурай ва ҷошам ана ҷои зур дабидаине ки бо диққат гӯш кунем. ин хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи фархор ҷамоати деҳоти зафар якум кӯча 7 сотиқ заминда 3 дар хона қати веранҷ кардагӣ бо як хонаи бараки дигарам дора анҷомхона ҳамом дегдонхона навес оғил доштай овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100% гирди хона маҳкам дарвоза часпондагӣ мактаб магазин балниса масҷид наздикай нарша бардорои азезам 230 000 сомон мега арзон мешава пули урусӣ қати 1 365 000 рубл мешидай харидорои аниқ зангш бизанен. бачаючаи хуб набараки мегзарем ба як квартираи арзони дига ин квартираи десен бардорои азиз қарор дорад дар шаҳри левакан шаҳри левакана касе намедона бардорои азиз и пешина номаш сарбандай як хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад 36 квадратни метрай кӯчаи борбад 43 суби квартира маълумот додагия ки хонаи фурӯшӣ дар шаҳри левакан ана 4 этажа дом дар 2 этаж қарор дорад илтимос мекунам касе харидор боша ба занг бизана илтимос бардорои азиз беҳуда занг назаненша нархиш 130 000 сомон арзон мешава пули урусӣ қати 770 000 рубл мешидай суби квартира илтимос кардагия ки беҳуда занг назанен бардорои азиз марҳамат ана касе ки харидори аниқ бошен хушру фикр кунен мақсад шаҳри левакан квартира хар ҳастен не хушру фикр кунен ба занг бизанен ҳастай номерош харидори аниқ хеле гуфтам занг бизанен ба хай бардорои азезам инам хеле бад видеои имрӯза хеле чақчақ кардем ане ки ин бад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аст ки ҷое ки ана мошин аст ки ҷое ки газел бо мисол рӯй кардан хева мошинае ку аст ки ҷое ки мошин аст ки ҷое ки газел аст ки ҷое ки ана хона аст ки ҷое ки квартира рӯй кардан ҳаракат кардан барои шуморо нархи навоша гуфтам фикр мекунам ки хая нархҳои зур бад ака маъқул шид ака бугӯй нагӯй маъқул шида ака шеринар хай маъқулам нашида боша як дона лайки бепала барои меҳнатҳои мо биҷиқен меҳнатҳои моро қадр кунен касе дар канали мо мисол подписатсия кардагӣ нестен боратон ки видеои мара якмин шида тамошо кунен каналда подписатсия кунен ва лайкорам биҷиқен агар ягон кас хона мошин квартира ё ягон чизе ки барои фурӯшту фурӯша фарқ надорад чизе ки барои фурӯш боша номерои ма дар якм мисол ана комментария закрепит кардагим номерома ма дарои ки нема реклама мекунам ё аввали видеода номерома мондагим ватсап да бинависен хубтар мешава бардорои азиз гапа бисёр мекунем то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад дар ки ҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен дастгира фаромӯш накунен ек шеруи нар хаяка